тозаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа 15 дақиқа бо шумо айзон хоҳам буд. Имрӯз 29 ноябр ин мавзӯъҳоро дорем. То 60 дирам гарон шуд. Таксиронҳо мегӯянд болоравии қимати гази моеъ даромад аз ҳисоби корашонро кам кардааст. Болоравӣ бошад як бора 330, як бора 370. боз як муҳоҷир қурбон гашт. Дар минтақаи Любертии канори Москав як ҷавони тоҷикро кушта оташ заданд. Тафтишот идома дорад. ҳам озори ҷинсӣ дид ва ҳам бадном гашт. ва ё чаро идораҳои тафтишотиву мақомоти милиса озору азияти ҷинсиро ҷиддӣ намегиранд? ман ҳақиқата ҷустуҷӯ кардам ки имрӯз фарзанди мара кард пагар фарзанди як одами дигар меда. Аммо шурӯъ мекунем аз хабари дигар. Эмомалӣ Раҳмон Шавкат Мирзиёевро ба Тоҷикистон даъват намуд. Дидори президентҳои Тоҷикистон ва Узбекистон дирӯз дар Тошканд сурат гирифт. Гуфтугӯи раҳбарони кишварҳо дар ҳошияи мулоқоти дуюми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ баргузор шуд. Имрӯз дар пойтахти Узбекистон раҳбарони давлатҳои Осиёи Марказӣ масъалаи густариши ҳамкориҳо ва таъмини амнияти минтақавиро ба баҳс кашиданд. Каюмар Сиатто бо ҷузъиёти бештар. раҳбарони Тоҷикистон ва Узбекистон дурнамои ҳамкориҳои ду кишвар дар бахшҳои иқтисоду нақлиёт, фарҳанг ва маорифро баррасӣ карданд. мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев шаби гузашта дар ҳошияи мулоқоти дуввуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Миёна дар шаҳри Тошканд баргузор шуд. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 28 ноябр аз Бишкек ба Тошканд рафт. дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, ҷонибҳо ба афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни ду кишвар таъкид карданд. ба гуфтаи манбаъ, тарафҳо барои рушди иқтисод амалӣ шудани тарҳҳои муштаракро муҳим донистанд. оғои Раҳмон ҳамчунин президенти Узбекистонро ба Тоҷикистон даъват кардааст. тибқи ахбори расмӣ, Шавкат Мирзиёев ин даъватро пазируфтааст. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар мулоқоти дуввуми машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар пойтахти Узбекистон иштирок мекунад. дар нишаст ҳамкориҳои минтақаӣ дар бахши сиёсату тиҷорат ва нақлиёту фарҳанг баррасӣ мешавад. нишасти аввали раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ моҳи марти соли гузашта дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон баргузор шуда буд. Каюмар Сиатто гузориш медод. Зимнан нишасти навбатии сарони Осиёи Марказӣ эҳтимол буд ду чиз дар ёд монад. Аввал ин ки дар курсии раҳбари Қазоқистон на президенти феълии кишвар, балки Элбосӣ ё худ раиси ҷумҳури аввали Қазоқистон Нурсултон Назарбоев нишаста буд. Ва сониян президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, ки зиёд ба хориҷа сафар намекунад, дар нишасти Тошканд ҳузур дошт. Бар илова ӯ унвони академики фахрии Академияи илмҳои Ӯзбекистонро дарёфт намуд. имрӯз дар саросари олам чун ҷумъаи сиём маъруф аст. яъне сар аз имрӯз шабакаҳои тиҷоратӣ нархи эмолу колои худро арзон мекунанд то дар арафаи иди милоди масеҳ ва соли нав мардум ба хариди мол ташвиқ шаванд. фурӯшгоҳи Мейсии Нью-Йорк имсол ҳилаи нав бароварда ҷумъаи сиёҳро дирӯз дар рӯзи панҷшанбе ҳамзамон бо ҷашни рӯзи шукрона оғоз кард. аммо барои ронандаҳои тоҷик ин ҳафта на ба хотири тахфиф, балки аз боло рафтани нархи гази моеъ сиёҳ шуд. Сарвинози Рӯҳулло ба чанд нуқтаи фурӯши маводи сӯхти Душанбе рафт. ӯ мегӯяд ҳоло аз 1 метри мукаб гази моеъ 3 сомониву 70 ва ё 80 дирам талаб мекунанд, ки тақрибан 16% бештар мебошад. баҳрулло ронандаи такси аст ва то як ҳафтаи пеш рӯзона барои мошинаш ба маблағи 6 сомонӣ сӯзишворӣ мехарид. ҳоло ин маблағ кофӣ нест ва ӯ барои ин 100 сомонӣ харҷ мекунад. мегӯяд болоравии қимати гази моеъ даромад аз ҳисоби корашро кам кардааст. шумо ҳам худтон фикр кунед ки мисол 60 сомон гуҷо меставу 100 сомон гуҷо места. масалан охи дига мо муштариро гуфта наметонем ки газ қимат чидаги мо қиматтар мегирем. болоравии нархи гази моеъ таи як ҳафтаи охир дар Тоҷикистон аксар ронандаҳоро нигарон кардааст. қимати ин нави сӯзишворӣ ба камияш 60 дирам боло рафтааст. дар ҳоли ҳозир нархи 1 литр гази моеъ то 3 сомониву 70 дирам ва дар баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ аз он бештар қимат дорад. дар чанде аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар душанбе ки мо ба он муроҷиат кардем ҳозир нашуданд дар рӯбарӯи навор ба мо шарҳ диҳанд ки сабаби боло рафтани нархи газ дар чӣ аст. гуфта мешавад дар як соли 2018 380 000 тонна гази моеъ ворид шудааст ки 280 000 тоннаи он ба кишвари Қазоқистон марбут аст.
طبق حساب‌ها حدود 60% ماشین‌های سبکرو در تاجیکستان از گاز مایع استفاده می‌کنند. تأثیر بالوروی نرخ الکی در کار مسافربرهای شخصی و جمعیتی اثر گذاشته است. اکثر راننده‌های ماشین‌هایی که با استفاده از گاز مایع حرکت می‌کنند می‌گویند مجبورند کار کنند. در گذشته بلند شدن نرخ سوزشواری با بلند شدن نرخ راهگیرها و همین طور محصولات بازار تاثیر گذاشته بود. مسئولین خدمات ضد انحصاری گفتند از بالا رفتن قیمت گاز مایع در کشور آگاهند و حالا عامل‌های تاثیررسان به آن را مشخص می‌کنند. اما کارشناسان می‌گویند نبود رقابت در بازار سوزشواری یکی از سبب‌های بالاروی نرخ گاز مایع و نوع‌های دیگر سوزشواری در تاجیکستان است. سروینوزی روح‌الله، امردین олимов، озодӣ، душанбе. боз як тобути муҳоҷири тоҷик бештар шуд. дар минтақаи люберци канори Москав як ҷавони тоҷикро кушта, оташ зада. Кумитаи тафтишоти вилояти Москави Русия дар робита бо куштори шаҳрванди Тоҷикистон парванда боз кардааст. ҷасади марди 31 сола шоми 26 ноябр дар ҷангалзори минтақаи люберци пайдо гардид. наздиконаш ки барои шиносоии ҷасад ҷалб шуданд тасдиқ карданд ки ин ҷавон Руслан Бобошеров як сокини ноҳияи Леваканд аст. ӯ шоми 24 ноябр баъди анҷоми кораш дар дукони музадӯзии метрои Каховская дар Москав нопадид шуд. мақомоти намояндагии вазорати муҳоҷирати Тоҷикистон дар Москав гуфтанд бар асоси арзёбиҳои пешакӣ мардро аввал кушта ва баъдан ҷасадашро оташ заданд. мақомоти рус ба хешовандон иҷоза доданд ки ҷасадро ба Тоҷикистон барои хоксупорӣ бубаранд. аз Бобошеров дар Тоҷикистон як фарзанд боқӣ мондааст. бинандагони азиз, агар шумо низ шоҳиди ҳодисае шудед, манзараи ҷолиберо дидед ва ё хабари муҳим шунидед, аз роҳи осон ва бехатар бо рақами телеграм ва вотсапи мо 420 724 05 6681 ва ё 420 724 05 39 59 бифиристед. пешниҳоди аксу наворҳои ҷолиб, пахша хабарҳои тоза аз ҳодисаҳои муҳим вазифаи асосии мост. кӯмаки шумо кори моро осонтар мекунад. бо рақами вайбери радио Озодӣ 420 725 60 22 13 навор, акс ва хабарҳои худро ирсол намоед. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. озори ҷинсӣ майдаавбошӣ нест ва бояд ҷазои ҷиноӣ дошта бошад. ба чунин хулоса мақомоти тоҷик зимни як нишасте расиданд. дар асл мавзӯи озори ҷинсӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон хеле баҳсбарангез аст. қонунҳои кишвар озори ҷинсиро ба таври рӯшан ташхис накардаву қурбониҳо низ дар ҳолатҳои зиёд аз ошкор намудани ин ҷиноят худдорӣ мекунанд. дар натиҷа ҷинояткор бо ҷазои маъмурӣ халос мешавад. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. озори ҷинсӣ бидуни бадномӣ ва танбеҳ ба пулис муроҷиат кунанд ва бовар дошта бошанд ки шикояти онҳо одилона баррасӣ мешавад. ин мавзӯъ дар як ҳамоише бо ҳузури мақомоти додситонӣ, додгоҳи олӣ, кумитаи занону оила ва созмонҳои дифоъ аз ҳаққи занон матраҳ шуд. ва ҳамзамон низ масъалаҳои дахилдор вобаста ба масъалаи мазкур шояд ки ба парлумон пешниҳод карда шаванд барои баррасӣ. ширкатдорони ин нишаст гуфтанд озору азияти ҷинсӣ дар Тоҷикистон зуҳуроти нав нест, вале қурбониёни ин амал солҳои ахир зиёдтар шудаанд. мақомот мегӯянд онҳо аксаран ба хотири тарс аз озору азият ва вокуниши номуносиб аз тарафи ҷомеа ва идораҳои додгоҳӣ шикоят намекунанд ки ин ҳолат гунаҳгоронро дар асл аз ҷазо озод мекунад. ин зан мегӯяд духтари 18-солаи ӯ озору азияти ҷинсиву равонии шавҳарашро 4 моҳ тоқат мекард, вале баъдан ин ҳамаро тоб наовард ва тарки хонаи ӯ кард. бо болои гапҳои хуб намезад хуштоманаш. чанд бор гуфтааст ки ту бесоҳиби қадалати кубуд мекунӣ, аз хона намебурӯй бирай. ҳоло ӯ ба ин хулоса расидааст ки пулис ва идораҳои тафтишотӣ ҳанӯз ҳам озору азияти ҷинсӣ ва лафзии мардонро ҷиддӣ намегиранд ва онро як масоили доғи хонаводагӣ медонанд. гапҳои беҳад бечиза дар ҳаққи духтари ман гуфт ки модар шаъни шарафи тура пас мекунад, гуфт сири савдо ҳама чиза мебурад. вақте ки саро дод гуфт рафт, гуфт обрута модари хеле пас мекунад. ман ҳақиқата ҷустуҷӯ кардам ки имрӯз фарзанди мара кард, пагар фарзанди як одами дигар мекунад. ҳарчанд қонунҳои Тоҷикистон таҷовуз ба номус ва ё амалҳои шаҳвониро ҷиноят меҳисобад, аммо ҳеҷ муқаррароте дар қавонини кишвар дар мавриди хушунати ҷинсӣ аз ҷумла аз тарафи ҳамсар вуҷуд надорад. дар ин ҳолат ба занон машвара дода мешавад ки аз сабти иттиҳомашон ба додгоҳ даст кашанд.
масъулин ҳам таъкид мекунанд ки шумораи хеле ками ҳодисаҳои озор ё таҷовузи ҷинсӣ сабт шуданд, зеро қурбониён аз таҳқири иҷтимоӣ тарс доранд. давраи 6 моҳи соли 2019 ҳамагӣ 42 ҷиноят ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ аз ҷониби судҳои ҷумҳурӣ баррасӣ гардидааст. аз ин 42 адад танҳо 3 адад ин бо моддаи 140 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва ин ҳолат боз як тасдиқи он аст ки ҷабрдидаҳо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои худ дар аксари ҳол муроҷиат наменамоянд. талоши мақомот ин аст ки мафҳуми озори ҷинсӣ дар қонунгузории Тоҷикистон мушаххас шуда барои гунаҳгорони ин ҷиноят ҷазо дақиқтар шавад. устод дар хонае ки кор мекунад, як мард кор мекунад, омада аз хафо зани ҳамон соҳибхонаро ба оғӯш гирифт. аз набудани яъне сокинони хона истифода бурдан ба оғӯш гирифт. аммо вай муқобилат нишон дод ва дигар ва ҳаракатҳояшро идома надод ва дар натиҷа вай дар шӯъбаи корҳои дохилӣ қарор гирифт. яъне имрӯз казус чӣ тавр бояд ҳал кунем? ҷавоб ягон хел ҷавобгарӣ пешбинӣ нашудааст. чунки дар инҷа на авбошӣ аст, на майда авбошӣ аст. инҷа чӣ аст? инҷо ҳамон озори шаҳвонӣ аст, ҳамон сексуални дамогатство аст ки имрӯз қонунгузории ҷиноятӣ танзим намекунад. омори расмии афроде ки ба озори ҷинсӣ рӯбарӯ шуданд дақиқ нест. масъулини кумитаи кор бо занон ва оила тасмим доранд ин рақамро дар пайи як назарпурсии пинҳонии сартосарӣ дақиқ кунанд. Сарвинузи Рӯҳло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. барномаро идома медиҳем. инсоният баъзан ба зиндаҳо эҳтиром қоил нест, вале таҷриба нишон медиҳад ки дар баъзе ҳолатҳо мардум ба мурдаҳо низ арҷӣ намегузоранд. асрҳои гузашта ба виҷа вақте якбора мардуми зиёде ба ҳалокат мерасид, имкони саривақт ва тибқи анъанаҳои фарҳангиву динӣ ба хок супоридани онҳо набуд. ҷасадҳоро дар як маконе ҷамъ овардаву рӯяшон хок мепартофтанд. хуб мо борҳо қиссаҳои аз косахонаҳои сар каламанора сохтани муғулҳоро шунидаем. ҳамин гуна як ибодатгоҳи иборат аз устухони инсон дар шаҳри Седлитси канори шаҳри Кутнаҳораи ҷумҳурии Чех мавҷуд аст ки як ҷои маҳбуби сайёҳони хориҷӣ маҳсуб меёбад ва он ҷо селфи ҳам мегиранд. аммо қарор аст дар соли нав ибодатгоҳро таъмир намудаву аксу наворбардорӣ дар он ҷоро манъ кунанд. Искандари Хоҷамирзода тафсилот медиҳад. ибодатгоҳи шаҳраки Седлитси Чехия солҳои тӯлонӣ макони зиёрат ва навору аксбардории сайёҳон аст. вале сар аз 1 январи соли 2020 гирифтани селфи дар каламанораҳои иборат аз устухону косахонаи сари фавтидагон манъ мешавад. шӯрои маҳаллӣ тасмим гирифтааст ибодатгоҳро тармим намуда арзиши рӯҳонии онро барқарор кунад. аз 1 январи соли 2020 мо аксбардорӣ дар макони ҷамъи устухонҳо ва ибодатгоҳи канори онро манъ мекунем. мо мехоҳем мақоми рӯҳонии ин ҷойро барқарор кунем то касе бо гирифтани селфи дигаронро нороҳат накунад. ин ибодатгоҳ дар асри 15 бунёд шуда макони охирати ҳазорҳо нафар будааст. устухон ва косахонаҳои сар ҳам тӯли садсолаҳо ҷамъ шудаанд ки аксаран аз қурбонии бемориҳои сироятӣ ва ҷангҳо мебошанд. дар ҷараёни таъмири ибодатгоҳ ҳафриётшиносон боз як даромадгоҳи пинҳониро ташхис намуданд ки дар дохили он камаш 2 қабри дастаҷамъӣ ҷой дода шудааст. ва аз тири нирӯҳои амнияти Ироқ 45 эътирозгар кушта шуд. ин ҳодиса баъди он рух дод ки эътирозгарон шоми панҷшанбе ба сохтмони консулгарии Эрон ҳамла карда онро таш заданд. ин ҳодиса нуқтаи авҷи эътирозҳо бар зидди ҳукумати рӯба Эрони Ироқ мебошад. баъди шурӯи эътирозҳои дар оғози моҳи октябр, рӯзи панҷшанбе як рӯзи пурхушунат ва хунин дар тамоми ин 2 моҳи охир будааст. бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. То нашри суҳбату барномаҳои нав дар ҳафтаи оянда шумо метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ бо хабару тозаҳии Тоҷикистон ошно шавед. канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео аст. навору гузоришҳои ҷолиб дар он ҷо гузошта мешаванд ва ман барои шумо дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳам. то мулоқоти навбатӣ, худо нигаҳдор.